ягон асос барои хавотирӣ нест, чунки мо вобаста ба он таҳдидои дунявие ки шумо ҳар рӯз шоҳиди он ҳастед мебинед, тайёрии мақомотҳои қудратии Тоҷикистон бояд бошад. Фақат барои ҳимояи шаҳрвандону давлат мо тайёрии худмона дида истодем, санҷиш карда истем ва дар оянда низ чунин санҷишҳо мешавад ва бояд ҳаррӯза бояд тайёр бошем ки тавонем пеши роҳи актҳои террористиву дигар ҷиноятҳои ниҳоят хавфноке ки дар дигар давлат шида истоданд пеши роҳша гирем. дигар овозҳое ки ҳаст, он чизе ки шумо номбар кардед, ягон асосе надорад. Ягон нафарам нагурехтааст, ягон нафари фирорам накардааст, ягон гурӯҳи корманд, ягон нафар корманди милисиярам ба ҳалокат расондагӣ нест, асоси воқеӣ надорад.